имрӯз дар толори синои пажӯҳишгоҳи тиббӣ бунёдии донишгоҳи давлатии тиббии тоҷикистон ба номи Абу Али ибни Сино бахшида ба рӯзи парчами давлатии тоҷикистон чорабинии тантанавӣ баргузор гардид. дар чорабинии раёсати донишгоҳи давлатии тиббии тоҷикистон ба номи Абу Али ибни Сино оид ба асолати таърихиву моҳияти имрӯзаи парчами давлатии тоҷикистон андешаронӣ намуда, аз ҷумла таъкид карданд ки ниёгони арҷуманди мо ҳазорсолаҳо таҳти парчами худ саф кашида ватану миллат, номусу озодӣ, забону фарҳангро ҳимоя карданд. зикр гардид ки халқи тоҷик парчами давлатии хешро ба унвони яке аз рамзҳои давлатӣ ва муқаддасоти миллӣ қабул карда, дар зери ҳамин парчам дар арсаи олам шинохта шудааст. парчами давлатии тоҷикистон дар худ соҳибихтиёрӣ, соҳибистиқлолӣ, иттиҳоду сарҷамъӣ, нангу номус, ватандӯстиву хештаншиносӣ тамоми аркони давлатдории миллӣ ва ормонҳои халқи номавари тоҷикро ифода менамояд. ҳамчунин дар чорабинӣ дар робита ба нақши парчами давлатии тоҷикистон дар баёни ормонҳои ҳазорсолаи халқи тоҷик ва соҳибихтиёрии тоҷикистони соҳибистиқлол, асосҳои конститутсионию ҳуқуқӣ истифода ва ҳифзи парчами давлатии тоҷикистон андешаронӣ сурат гирифт. парчами давлатии тоҷикистон дар конститутсияи ҷумҳурии тоҷикистон рамзи давлатӣ муайяну муқаррар шуда, бо асосҳои қонунгузорӣ танзиму таҳким ва ҳифз карда мешавад. парчами давлатии тоҷикистон ҳамчун рамзи давлатдорӣ ба ифтихори дастоварду музаффариятҳои фарзандони далеру ватандӯсти миллат дар майдонҳои варзишӣ ва дигар ҳамоишу мусобиқоти ҷаҳонӣ баробари садо додани суруди миллии ҷумҳурии тоҷикистон боло мешавад ва барафрохта шудани он дар замири ҳар фарди ватандӯсту худшинос эҳсоси пирӯзиву садоқатмандӣ ва эҳтиром ба муқаддасоти милливу рамзҳои давлатиро бедор месозад. парчами давлатии тоҷикистон далели давлати пояндаи тоҷикон ва рамзи ифтихори миллати сулҳофари тоҷик аст. эҳтиром ва арҷ гузоштан ба муқаддасоти милливу рамзҳои давлатӣ, аз ҷумла парчами давлатии тоҷикистон, маънои эҳтирому арҷгузорӣ ба дастовардҳои бузурги халқи тоҷик, тамоми арзишҳои дирӯзу имрӯз ва фардои давлату миллат мебошад.